салом, манзури шумост. Барномаи хабар барои ту. Мегӯянд ки ба як писарбача наҳанг дарафтудааст. вақте падари кӯдак бо даҳшат дид ки писарбача доду фарёд зада ба зери об ғайб зад ва вақте ки напад рӯи об баромад, мард ӯро гирифта ба соҳил бурд ва табибонро даъват кард, зеро аз пои рости кӯдак хун ҷорӣ мешуд. дар роҳ ба сӯи беморхона писарбача ҳайратовар ором буд ва воқеаи бо ӯ рӯйдодаро нақл мекард. ҳангоми шиноварӣ дар пояш дард ҳис карда ба зери об ғарқ шуд ва дид ки наҳанг пояшро газидааст. аммо тифли далер аз тарс худро гум накарда ба сари даранда лагат зад. баъд аз ин наҳанг чунин сайди хашмгин ва қобилиятнокро дид, ӯро раҳо кард. дуруст аст. напад афзуд ки газидани наҳанг ба ӯ дар тамоми умраш дардноктарин эҳсосотро додааст. пас аз ин ҳодиса мақомоти маҳаллӣ мардумро итминон доданд ки шиноварӣ бехатар аст. дуруст аст ки дар ҷои ҳамла аломати огоҳикунанда насб карда шуд ва илова бар ин соҳилро наҷотдиҳандагон посбонӣ мекунанд. гумон меравад ки наҳанг иштибоҳан ба кӯдак ҳамла кардааст. дар оби лой наҳанг пои ӯро моҳӣ фикр кардааст, гуфтанд коршиносон. чиро наход як поя аз моҳӣ фарқ карда натонаданд наҳанг. хоб коршиносон гуфтанд ай бимонӣ. акнун ки ҳаво гарм шуд, бале ҳама мехоҳем ба обозӣ равем, аммо ҳамеша дӯстон ҳушёр бошед, чун намедонем ки дар зери об ҳама вақт чӣ ниҳон аст. хуб дӯстон, дар маҳалли шумо мавсими обозӣ аз кай оғоз шуда буд? ин буд барномаи хабар барои ту. бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда шоду пирӯз бошед. хайр.